ва хушмадам аҷуба хизед. Assalomu alaykum, Maramashli. Majlis sudi kuşoda e'lon karda meshawad. Дар majlis sudi parvandaи jinoyatӣ бо айбдории Аббосов Зокир Абдурахмонович бо моддаи 244 қисми 3 банди 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. раиси кунанда Савриддинзода Акмал, котиби маҷлиси судӣ Неъматулло Мирзумратов, айбдоркунандаи давлатӣ Маъруфзода Некрӯз, судшаванда Зокир Аббосов, ҳимоятгар Иброҳимзода Исроил, ҷабрдида Ҳаким Бобоев, пристави суд Собирзода Мирзо, шоҳидон Маҳмуд Қаҳҳоров ва Самад Ҳомидов. Аз шоҳидоне ки ба мурофии судӣ барои додани нишондод ҳозир шуданд ва айни ҳол дар толори маҷлиси судӣ ҳузур доранд, хоҳиш карда мешавад ки толори маҷлиси судиро хориҷ намоед. Пристави суд Собирзода, аз шумо хоҳиш карда мешавад барои байни ҳам гуфтугӯ накардани шоҳидони пурсидашуда ва дигар иштирокчиёни маҷлиси судӣ чораҳои дахдор андешед. Судшаванда Аббосов, хоҳишмандам аз ҷоятон бархезед. қабл аз муайян намудани шахсият аз шумо пурсида мешавад ки оё шумо забоне ки бо он мурофии судӣ пеш бурда мешавад медонед ё не ва ба хизмати ройгони тарҷумон моҳтоҷ ҳастед? ман забоне ки мурофии судӣ гузаронида мешавад медонам ва ба тарҷумон эҳтиёҷ надорам. шахсияти шумо муайян карда мешавад. Насаб, ном ва номи падар. Аббосов Зокир Абдурахмонович. Рӯз, моҳ ва соли таваллуд. 22 феврали соли 1981. ҷои таваллуд. шаҳри Конумодон. Миллат. Тоҷик. таҳсилот. Миёна. ҷои кор. марди кор. вазъи оилавӣ. оиладор. соҳиби чанд фарзанд? соҳиби 3 нафар фарзанд. қаблан суд шудаед ё не? қаблан бо ҳукми суди шаҳри Хуҷанд соли 2013 барои азоб додани ҳамсар ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум гаштам. соли 2014 бо қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромад. дил ки одат кард аз он роҳ бозгаштан мушкил аст. ҷои истиқомат. муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 33, бинои 14, утоқи 13. судшаванда Аббосов, оё ба шумо нусхаи фикри айбдоркунӣ супорида шудааст ва кай ин амал анҷом дода шудааст? ба ман нусхаи фикри айбдоркунӣ санаи 21 октябри соли 2016 супорида шудааст. иштирокчиёни маҷлиси судӣ мутобиқи тартиби муқаррарнамудии боби 8 Кодекси мурофиавии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ доранд дар ҳолати норозӣ будан нисбат ба ҳайати суд раддия изҳор намоянд. Ба судшаванда Аббосов мутобиқи тартиби муқаррарнамудии қисми 6 моддаи 47 Кодекси мурофиавии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқаш дар рафти мурофии судӣ фармон дода мешавад. Судшаванда Аббосов, хоҳишмандам аз ҷоятон бархезед. шумо ҳуқуқ доред сухани охирин гӯед, бо протоколи маҷлиси суд шинос шавед ва ба он эрод пешниҳод намоед. аз ҳукм таъинот ва қарори суд судя шикоят намоед. нусхаи қарорҳои шикоятшударо гиред. нусхаи шикоят ва пешниҳодҳои ба парвандаи ҷиноятӣ овардашударо гиред ва ба онҳо норозигӣ изҳор намоед. дар баррасии масъалаҳое ки ба иҷрои ҳукм вобастаанд иштирок намоед. дар ҳар лаҳзаи пешбурди парвандаи ҷиноятӣ ки дар шакли хаттӣ баён карда шудааст ҳуқуқ доред аз хизмати ҳимоятгар дар ҳузури ӯ даст кашед. аз дигар ҳуқуқе ки Кодекси мурофиавии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ намудааст истифода баред. судшаванда Аббосов, ба шумо ҳуқуқҳоятон дар рафти мурофии судӣ фаҳмост? фармоз. маромад шудед. ҷабрдида Бобоев, шумо ҳуқуқ доред далелҳо пешниҳод кунед, дархост ва раддия изҳор кунед. бо забони модарӣ ва забони дигаре ки медонед сухан ронед. дар ҳолати надонистани забони пешбурди мурофии судӣ аз хизмати ройгони тарҷумон истифода баред. дар суди марҳилаи якум дар муҳокима ва музокираҳои судӣ оид ба парванда иштирок кунед. бо протоколи маҷлиси суд шинос шавед ва ба он эрод пешниҳод кунед. аз ҳукм таъинот ва қарори суд судя шикоят кунед. дар баррасии судӣ эътирози шикоятҳои пешниҳод гардида иштирок кунед. ҳамзамон шумо ӯҳда доред бо даъвати суд ҳозир шавед, дар бораи ҳамаи маълумоте ки доир ба парванда ба шумо маълум аст ба суд маълумот диҳед. дар вақти баррасии парванда тартиби муқарраршударо риоя намоед. ҷабдида Бобоев, ба шумо ҳуқуқ ва дорияатон дар рафти мурофии судӣ фаҳмост? маромад шунед. сухан барои баён намоидани моҳияти фикри айбдоркунӣ ба айбдоркунандаи давлатӣ Маъруфзода Некрӯз Нарзулло дода мешавад. маромад айбдоркунандаи давлатӣ фикри айбдоркунӣ эълон намоед. шаванда Аббосов Зокир Абдурахмонович ба корҳои фоиданоки ҷамъияти машғул нагардида дар ҳолати рецидив даст ба тасарруфи ниҳонӣ молумукӣ харҷ задааст.
чунончи ҷабрида бобоев ҳаким самадович 15 октябри соли 2015 барои пешбурдани рӯзгораш ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба федератсияи русия рафта 28 августи соли 2016 ба воситаи ҳавопаймо ба ҷумҳурии тоҷикистон бармегардад. ҷабрида санаи мазкур тахминан соати 9:30 ба шаҳри хуҷанд омада хост ки вориди бозори панҷшанбе шаҳри хуҷанд гардида барои фарзандон ва наздиконаш тӯҳфа харидорӣ намояд. сараввал ҷабрида ният дошт ки пеш аз ворид гардидан ба бозори панҷшанбе борҳои дар дастдоштаашро иборат аз ду борхалта ба ягон мағоза гузошта сипас ба харидорӣ намуди тӯҳфаҳо машғул гардад. бинобар ин ҷабрида бобоев ҳаким самадович борхалтаҳои дар даст доштаашро ба ихтиёри фурӯшандаи дӯкони рақами 15 бозори афросиёб шарипов зафар мӯминҷонович ки қаблан ӯро намешинохт гузошта баъдан ба харидани чизҳои лозимаи худ машғул гардидааст. ҳамин тариқ ҷабрида бобоев ҳаким самадович тахминан соати 11:40 харидҳояшро ба итмом расонида барои гирифтани борхалтааш ба мағозаи рақами 15 бозори афросиёб ҳозир гардидааст. ҷабрида ҳангоми ҳозир шудан ба мағозаи номурда бохабар гардидааст ки борхалтаҳояш дар ҷои гузоштааш мавҷуд набуда аз ин ҳолат соҳиби мағоза низ хабар надорад. сипас ҷабрида бобоев ба зудӣ барои дарёфт намудани борхалтаҳояш ки дар дохили онҳо амволи зерин аз ҷумла як адад ноутбуки тамғии Asus, як адад телефони мобилии тамғии iPhone 5, 3 адад дастмони тиловории занона, 3 адад курткаи зимистона ва 70 000 рубли русӣ мавҷуд буданд бо ариза ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд муроҷиат намудааст. ҳангоми санҷиши ариза санаи мазкур аз камераи мушоҳидае ки дар мағозаи мазкур насб карда шудааст муайян гардидааст ки борхалтаҳо аз ҷониби шаҳрванд Аббосов Зокир Абдураҳмонович тасарруф карда шуда охирон ба даст додир кардани ҷиноят аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. айдоршаванда Аббосов Зокир Абдураҳмонович санаи 29 августи соли 2016 дар дохили борхалтае ки тасарруф карда буд амволҳои зерин аз ҷумла як адад ноутбуки тамғии Asus, як адад телефони мобилии тамғии iPhone 5 ва 3 адад дастмони тиловории занона мавҷударо дар бозори Сомиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба шаҳрванд Қаҳоров Маҳмуд Бекбатович ки охиронро намешинохт бо баҳонаи бемор будани фарзандаш ба маблағи умумии 12 000 сомонӣ фурӯхта якҷоя бо маблағи 70 000 рубли русӣ ба манфиати шахсияш масраф намудааст. бо ин кирдораш судшаванда Аббосов Зокир Абдураҳмонович ҷинояти дар модди 244 қисми 3 банди 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки он ҷавобгарии ҷиноятиро барои дуздӣ яъне тасарруфи ниҳони моли булки ғайр бо миқдори калон пешбинӣ менамояд содир намудааст. муҳтарам суд чунин аст моҳияти айби эълон шуда. марҳамат шунед. судшаванда Аббосов хоҳишмандам аз ҷойатон бархезед. оё ба шумо моҳияти айби эълон шуда фаҳмост шумо худро дар содир кардани ҷиноят гунаҳгор меҳисобед ё не ва оё хоҳиш доред ки вобаста ба айби эълон шуда муносибати худро баён намоед? ба ман моҳияти фикри айбдоркунӣ фаҳмост худро дар содир кардани ҷиноят қисман гунаҳгор месозад. шумо худро дар содир кардани ҷиноят дар кадом қисм гунаҳгор намеҳисобед? муҳтарам суд, ман худро дар қисми дуздидани як адад ноутбуки Asus гунаҳгор намеҳисобам. тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ муайян карда мешавад. вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар маҳалли судӣ фикри иштирокчиёни мурофии судӣ шунида мешавад. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ, фикри шумо вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ? муҳтарам суд, аз себаби он ки судшаванда Аббосов худро дар содир кардани ҷиноят қисман гунаҳкор месобад, аз суд хоҳиш мекунам таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳидони ба маҷлиси судӣ ҳозир шуда оғоз карда шуда сипас ҷабдида ва нишондоди судшаванда шунида шуда баъдан дигар маводҳои парванда мавриди таҳқиқ қарор дода шавад ва бо гузаштан ба музокираҳои судӣ ва шунидани сухани охири судшаванда ба муҳокимаи судӣ хотима дода шавад. марҳамат шунед. ҷабдида бобоев, фикри шумо вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ? ба ихтиёри суд мегузорам. марҳамат шунед. судшаванда Аббосов, фикри шумо вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ? ба ихтиёри суд вогузор месозам. марҳамат шунед. ҳимоятгар, таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳидон оғоз карда шуда сипас нишондоди ҷабрида ва судшаванда шунида шавад баъдан бо гузоштан ба музокираи судӣ ва шунидани сухани охирони судшаванда ба муҳокимаи судӣ хотима бахшида шавад. марҳамат шунед. суд фикри иштирокчиёни маҳалли судиро шунида дар ҷояш қарор кард. таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳидони ба маҳалли судӣ ҳозир шуда оғоз карда шуда сипас нишондоди ҷабрдида шунида шуда баъдан судшаванда мавриди пурсиш қарор дода шуда пас аз он дигар маводи дар парвандаи ҷиноятӣ замимагарда ҳаматарафа ва саҳеҳ санҷида шуда бо гузаштан ба музокираҳои судӣ ва шунидани сухани охирини судшаванда ба муҳокимаи судӣ хотима дода шавад. пурсиши шоҳидон шурӯъ карда мешавад. пристави суд Собирзода, хоҳишмандам шоҳид Қаҳоровро ба тавори маҷлисгоҳи судӣ барои пурсиш даъват намоед.
شوید. шоҳид қаҳуров, суд шуморо дар хусуси қарзи шаҳрвандии шумо доир ба додани нишондоди ростқавлона роҷеъ ба парвандаи мазкур саркашӣ кардан аз додани нишондод, ҳамчунин дидаи дониста додани нишондоди бардурах тибқи талаботи моддаи 351 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ намуда дар ин хусус аз шумо дастхат гирифта мешавад. хоҳишмандам дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. шоҳид қаҳуров, шумо бо ҷабрдида бобоев ва судшаванда аббосов ки айни ҳол дар толори майли судӣ ҳузур доранд чӣ гуна муносибат доред? ҷабридаро намешиносам. судшавандаро бошад вобаста ба ҳолати кор мешиносам. нисбаташон хусумат ё ғараз надорам. ҷабрида бобоев, тасдиқ менамоед ё не? суд тасдиқ мекунам. марамат шунед. судшаванда аббосов, тасдиқ менамоед ё не? тасдиқ намекунам, зеро ки шоҳид дар вақти тафтишот маълумоти дурӯғ додааст. гӯё аз ман як адад ноутбук низ харидорӣ кардааст. марамат шунед. айбдоркунанд давлатӣ, шоҳид қаҳуров барои додани нишондод ба мурофии судӣ ҳозир шудааст. марамат ба пурсиш шура намоед. шоҳид қаҳуров, хоҳишмандам вобаста ба ҳолатҳои ба парванда аҳамият дошта ки шахсан бораятон маълум аст ба суд маълумот диҳед. ман дар бозори сомони ноҳияи бобоҷон ғафуров бо фурӯши хиловорӣ ва молҳои техникӣ машғул мебошам. санаи 29 августи соли 2016 буд ки судшаванда ба наздам омада аз ман як адад DVD тамғаи LG-ро ба нархи 120 сомонӣ савдо намуд. дар вақти суҳбат ба ман маълум гашт ки ӯ худи ҳамон рӯз аз Русия омадааст ва фаҳмидааст ки фарзандаш бемор будааст. манро одами хуб гуфта ба ман пешниҳод кард ки молҳои аз Русия барои оилааш харида овардаашро, яъне як ноутбуки тамғаи Asus, як телефони мобилии iPhone 5 ва 3 адад кардам ва молҳои пешниҳод намудаашро ба маблағи умумӣ 12000 сомонӣ харидам ва худи ҳамон рӯз маблағашро ба ӯ додам. пас санаи 3 сентябр буд ки ба мағозаам кормандони милитсия омаданд ва маро ҳамроҳи худ ба шӯъбашон бурданд. дар он ҷо ман фаҳмидам ки он амволҳое ки аз судшаванда харидорӣ намуда будам ҳамааш дуздӣ мебошад. айбдоркунанд давлатӣ, ба шоҳид қаҳуров савол доред ё не? ба шоҳид савол дорам. марамат саволҳои худро пешниҳод намоед. оё судшаванда ба шумо як дад ноутбуки тамғаи Asus-ро фурӯхтааст ва онро чанд арзиш ҳисоб карда гирифтед? судшаванда ба ман як адад ноутбуки тамғаи Asus-ро ба маблағи 2000 сомонӣ фурӯхт. агар шумо аз ҳаракатҳои судшаванда пай набурдед ки он амволҳо дуздӣ мебошанд? дар аввал ман фикр кардам ки амволҳо дуздӣ мебошад. баъдтар судшаванда бо гапҳои худ манро бовар кунонид ки амволҳоро аз Русия барои оилааш харида омадааст ва фаҳмидааст ки фарзандаш бемор мебошаду барои муолиҷа маблағ лозим будааст. агар медонистам ки амволҳо дуздӣ мебуданд ҳаргиз онҳоро намехаридам. агар нахоҳӣ чашмат уштурро ҳам намебинад. оё ҳамон рӯз шумо ҳамроҳи худ 12000 сомонӣ маблағ доштед? худи ҳамон рӯз ҳамон вақт ин қадар маблағро надоштам. пас аз савдо намудини амволҳо ҳамроҳи судшаванда ба хона рафтем ва ман аз хона маблағҳоро гирифта ба ӯ додам. ҷабрида бобоев, нишондоди шоҳид қаҳуровро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? тасдиқ мекунам, савол надорам. судшаванда аббосов, нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? нишондоди шоҳидро тасдиқ намекунам. ман кай ба ту як адад ноутбук фурӯхтам? ноутбуки Asus-ро 2000 сом фурӯхти ку дар қутии кабуд буд. ҳимоятгар, он ноутбуке ки шумо аз судшаванда Аббосов харидорӣ намудед ба он ноутбуке ки аз ҷониби кормандони милитсия дар рафи тафтишот пешниҳод гардид мувофиқат мекард ё не? ё ин ки аз ҷониби кормандони милитсия ба шумо таҳдид шудаасту шумо чунон нишондод дода истодаед? он ноутбуке ки ба ман кормандони милитсия нишон доданд ноутбуке мебошад ки ман аз судшаванда харида будам ва аз ҷониби ҷабрида ё кормандони милитсия ба ман таҳдид нашудааст. шоҳид қаҳуров, шумо метавонед ба толори майли суди гузашта ба ҷои худ нишинед. пристави суд, хоҳишмандам шоҳид ҳомидовро ба толори майли судӣ даъват намоед. шоҳид ҳомидов марҳамат ба толори майли судӣ ҳозир шавед.
ҳомидов, суд қарзи шаҳрвандии шуморо дар хусуси додани нишондоди ростқавлона роҷеъ ба парвандаи мазкур, саркашӣ кардан аз додани нишондод, ҳамчунин дидаи дониста нишондоди бардурӯҳ огоҳ намуда, дар ин хусус аз шумо дастхат гирифта мешавад. хоҳишмандам дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. шоҳид ҳомидов, шумо бо ҷабрдида бобоев ва судшаванда аббосов ки айни ҳол дар толори маҳаллии судӣ ҳузур доранд чӣ гуна муносибат доред? бо ҷабрдида бобоев ҳакимхон сокини як шаҳр мебошем ва инчунин вақти муҳоҷирати меҳнатӣ дар федератсияи русия будам якҷоя кор мекардем, аммо судшавандаро якум маротиба дид истодам муҳтарам суд. нисбаташон ғараз хусумат надорам. ҷабрдида бобоев, тасдиқ менамоед ё не? Муҳтарам суд тасдиқ мекунам. марҳамат шунед. судшаванда аббосов, тасдиқ менамоед ё не? тасдиқ намекунам, зеро шоҳид аз оқибати кор манфиатдор мебошад. айбдоркунанд давлатӣ, шоҳид ба мурофии судӣ барои додани нишондод ҳозир шудааст. марҳамат ба пурсиш шурӯъ намоед. шоҳид ҳомидов, хоҳишмандам оиди ҳолатҳои ба парванда аҳамият дошта шахсан барои шумо маълум аст, ба суд маълумот диҳед. ман моҳи октябри соли 2015 ба муҳоҷирати меҳнатӣ ҳамроҳи ҷӯрам бобоев ҳакимхон рафта будем. баъдан санаи 28 августи соли 2016 аз федератсияи русия ба тариқи ҳавопаймо ба ҷумҳурии тоҷикистон ҳозир шудем. баъдан дар фурудгоҳ якҷоя маслиҳат намудем ки аз бозори панҷшанбеи шаҳри хуҷанд ба фарзандон ва аҳли пайвандон тӯҳфа харидорӣ менамоем. баъдан ба шаҳри хуҷанд ба бозори панҷшанбе омадем. ман ба фарзандонам ва хешу табор аҳли пайвандон наздикон тӯҳфа харидорӣ намудам. баъди харидорӣ намудани тӯҳфаҳоям хостам бо ҷӯрам хайрхуш кунам ва дар ҳамин ҷа ӯ низ ба ман гуфт ки ба фарзандонаш ва аҳли пайвандонаш ӯ низ тӯҳфа харидорӣ менамояд. ду борхалтае ки бо худ дошт, ӯ дар ҳамин ҷа ба ман гуфт ки ба ягон мағозае гузошта баъд хариди худро мекарда бошад. баъдан бо ӯ ман дар ҳамин ҷо хайрухуш кардаму ба зодгоҳи худ шаҳри Сарафшан баргаштам. пагоҳе буд ки ба тариқи телефони мобилӣ бо ҷӯрам ҳамсӯҳбат шудам. охирон ӯ ба ман оиди дуздие ки ду борхалтаашро ба мағоза гузошта будааст касе дуздида будааст. ёдовар мекунам ки муҳтарам суд дар он борхалтаҳояш як адад ноутбуки тамғаи Asus, як адад телефони iPhone 5, 3 дастпонаи тиловории дастпонаи занона, 3 адад куртаи зимистона мавҷуд буданд. ҳамин буд ҳолати воқеи кор. айбдоркунанд давлатӣ, ба шоҳид ҳомидов савол доред ё не? ба шоҳид савол дорам. марҳамат, саволҳои худро пешниҳод намоед. шумо дар федератсияи русия бо ҳамроҳии ҷабрида бобоев ба кадом намуди кор машғул будед ва ҷабрида он маблағҳоро чӣ тавр ба даст овардааст? ман ҳамроҳи ҷӯрам ҳакимхон ба таъмири хона машғул будем ва даромади моҳонаи мо хеле хуб буд. ҷабдида бобоев, нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? тасдиқ мекунам, савол дорам. марҳамат, саволҳои худро пешниҳод намоед. ноутбуки Asusро аз куҷо ва ба чанд маблағ харидорӣ намуда будем? ҳақиқатан ноутбуки тамғаи Asusро аз мағозаи ашани федератсияи русия ба маблағи 20 000 рубли федератсияи русия харидорӣ намуда будем. судшаванда аббосов, нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? қисман тасдиқ мекунам, савол надорам. марҳамат шунед. ҳимоятгар, ғайр аз мол мурид номбаргардида боз дар дохили борхалтаи ҷаврида бобоев ягон амволи дигар мавҷуд буд ё не? ғайр аз он амволҳое ки ман номбар кардам, дар борхалтаи бобоев ҳакимхон 70 000 рубли русия ки ӯ бо худ дошт, ман шахсан ҳақиқатан худам дидам ки он маблағҳоро ба яке аз борхалтаҳош гузошта буд. ҳомидов, шумо метавонед ба тори маҳаллии судӣ гузашта ба ҷои худ нишинед. пурсиши шоҳидон ба итмом расид.
суд ба пурсиши ҷабрдида шурӯъ мекунад. ҷабрдида бобои хоҳишманда аз ҷойатон бархезед. шумо тибқи талаботи моддаи 351 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дидаи дониста додани нишондоди бардорот ва ё саркашӣ кардан аз додани нишондод огоҳ карда шуда, дар ин хусус аз шумо дастхат гирифта мешавад. хоҳишмандам дар рӯйхат имзои худро гузоред. ҷабрдида бобоев, шумо бо судшаванда Аббосов чӣ гуна муносибат доред? Судшавандаро вобаста ба ҳолати кор мешиносам, нисбаташ ғараз хусумат надорам. судшаванда Аббосов тасдиқ менамоед ё не? муҳтарам суд, тасдиқ намекунам. Сабабашро дар баёнотам мегӯям. марҳамат шинед. айбдоркунанд давлатӣ, хоҳишмандам ба пурсиш шурӯъ намоед. оиди ҳолатҳои ба парванда аҳамият дошта ки шахсан барои шумо маълум аст ба суд маълумот диҳед. борхалтҳоям ки ниҳоят вазнин буданд, хостам ки дар ягон дӯкон гузошта, сипас ба тӯҳфа харидорӣ кардан машғул шавам. баъдан борхалтҳоямро оварда ба дӯкони рақами 15 ки фурӯшандааш Зафар ном дошт, дар он ҷо гузоштам. баъдан барои тӯҳфа харидан ба дорони бозори панҷшанбе рафта ба тӯҳфахарид машғул шудам. тахминан нисфи рӯзӣ буд ки тӯҳфаҳоямро харида барои гирифтани борхалтаам бозпас ба дӯкони рақами 15 омадам. дидам ки дар борхалтҳоям дар ҷояш нест. дарҳол соҳиби дӯконро ҷеғ задам, гуфтам борхалтҳои ман канӣ? соҳиби дӯкон гуфт ки ман бо мизоҷон машғули савдо будаму эътибор надодем ки гирифтааст. ҳардуямон ба кофтан машғул шудем, сумка нест, наёфтем. маҷбур шудам ба кормандони милисия бо ариза муроҷиат кардам. дар аризаам ҳамаи ҳолати кор, чӣ қадар чизҳо буд дар даруни борхалтҳоям, ҳамаашро дашт карда ба корманди милисия супоридам. корманди милисия ки аризаи манро қабул кард, бо ҳамроҳи ман ба ҷои ҳодиса ба дӯкони рақами 15 омадем якҷоя. ҳамаи ҷои ҳодисаро аз назар гузаронид. як вақт аз камери мушоҳидавие ки дар дӯкон насб карда шудааст, аз ҳамун камера муайян шуд ки як шахси номаълум омада борхалтҳои маро гирифта рафта истодааст. баъдан ман дасти холӣ ба зодгоҳам ба шаҳри Саравшан ба назди аҳли оилаам баргаштам. як сол дар Россия кор карда дасти холӣ хона ба хай омадам. тахминан 2 сентябри соли 2016 буд ки корманди милисия ман ба телефон карда ба идораи милисия даъват кард. ҳангоми ҳозир шуданам ба ман маълум шуд ки судшаванда Аббосов Зокир ҳамин амволҳои маро дуздида будааст. ман мақсадам буд ки маблағе ки кор карда мебиём рафта дар зодгоҳам шаҳри Саравшан туи хатнасури писарамон мегузаронам. лекин аз сабаби он ки судшаванда ҳамаи амволҳоямро дуздид, ман ин корро ҳамаш маҳрум шудам аз ин корро. ҳамаи амволҳое ки аз ҷониби судшаванда дуздида шудааст ба ман баргардонида шавад. айбдоркунанд давлатӣ, ба ҷабрдида бобоев савол доред ё не? бале муҳтарам суд, савол дорам. марҳамат, саволои худро пешниҳод намоед. ҷабрдида, шумо чӣ гуна амволҳои қиматбаҳоро ба ихтиёри шахси ношинос гузошта рафтед? аз сабаби он ки борхалтҳои ман ниҳоят вазнин буданд. 2 адад борхалтае ки дар дастам буд, онҳоро ман бо худ гирифта дар даруни бозори панҷшанбе ба харидорӣ намудани тӯҳфа машғул шуда наметонистам. ман маҷбур будам ки дар ягон дӯкон гузорам сумкаамро. барои ҳамин гузоштам сумкаамро. бо инчунин вай дар дуруни борхалтҳои ман чӣ хел амволҳо мавҷуд аст номаълум буд ки ҳеҷ ки намедонист ки дар дуруни сумкаҳои ман чи аст. барои ҳамин ман гузоштам, дилам пур буд ки шикаст намедӯзам. даҳон сӯхта ҷурғотро ҳам пуф карда мехӯрад. саволи дигар, шумо барои чӣ маблағҳои пулиятонро ҳамроҳи худ нагирифтед? барои он ки муҳтарам суд, барои он ки ман бо худ маблағи изофагӣ доштам. барои тӯҳфа харидан кифоя буд. бинобар ин ман маблағамро дар яке аз борхалтҳоям гузоштам. инчунин дохили бозор одамҳо бисёр буданд. тарсидам ки он кас аз ман медӯзад маблағамро. судшаванда Аббосов, савол надорам. ҳимоятгар, дар хусуси он ки амволҳои номбаргарда ба шумо тааллуқ доранд,
ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда боиди харидори намудани ҳамин амволҳоро доред ё не? хел тааллуқ дорад надорад худаш хеле маълум аст дар камераи мушоҳидавӣ забт шуда истодааст ки ҳамин судшаванда амволои сумкаҳои мина гирифта рафта истодааст. Инчунин ман ҳамин ҳуҷҷатҳое ки телефони мобилӣ мисол ноутбук ҳамаашро ман ба ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро ба кормандони милисия додам. Инчунин ҳуҷҷати ноутбукро додам ки ин аз он шаҳода медиҳад ки ман ноутбук ҳам дар дуни сумкаи ман вуҷуд дошт дар дуни чихел надазидӣ дузидӣ дар назди қонун ҷавоб медиҳӣ. шунаванда Аббосов ва Ҷавида Бобоев хоҳишмандам тартиботи маҳаллии судро риоя намоед. Бахшед. Ҷавида Бобоев, шумо метавонед ба ҷои худ гузашта нишинед. пурсиши Ҷавида ба итмом расид, суд ба пурсиши судшаванда Аббосов шурӯъ менамояд. Судшаванда Аббосов, хоҳишманда аз ҷоятон бархезед. шумо ҳуқуқ доред вобаста ба айби эълоншуда ба суд нишондод диҳед, ҳуқуқ доред нишондод надиҳед. Инчунин мумкин аст тамоми гуфтаҳои шумо ба муқобили шумо истифода шавад. Бинобар ин шумо барои додани нишондод розӣ ҳастед? мехоҳам ки оиди ҳодисаи рухдода маълумот диҳам. марҳамат, суд ба шунидани нишондоди судшаванда шурӯъ менамояд. бинобар сабаби он ки духтарчаи хурдиам хуршеда бемор буданаш дар шаҳри хуҷанд ҳамчун марди кор мекунам. рӯзи 28 август тахминан соатҳои 8 саҳар ба кӯчаи гулистони шаҳри хуҷанд рафтам. дар он ҷо қарордоди мардикорон аст. мардикорон истода корфармоя мепоянд. то абед истодам, ягонта корфармо наомад. баъд ба бозори панҷшанбе рафтам. ҳангоми аз даруни бозори Афросиёб гузаштанам, ба як дӯкон даромадам, мехостам барои худам ягон чиз харидорӣ намоям. дидам дар дӯкон як ду сумкаи истодагӣ. харидорон бисёр буд. ҳам фурӯшандаи магазинам бо харидорон машғул буд. ман фурсати муносиб истифода бурдам, ҳамун ду борхалтая гирифта ба як гӯшаи бозори панҷшанбе бурдам ва хостам бинам даруни борхалта чӣ ҳаст. сумкаҳоро кушодам. дарунаш ба якта iPhone 5, сета дастпони тиллогӣ, сета куртки зимистона, 70,000 рубли русӣ буд. ман сумкаҳоро гирифта ҳамон хонаи иҷора мештагӣ ҷомба бурдам ва рӯзи 29 август хостам ки ҳамон чизоя фурӯшам. баъд аз ду сумкая гирифта бозори Сомон бурдам. бобоҷон ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба Асфай бозор. як одами бегона ба 12,000 сомон пул фурӯхтам. як қисми пула қонбодон бафирсондам. боқимонди пула барои худам хароҷот кардам. муҳтарам суд, ман аз кори карди худам пушаймон ҳастам ва ман хатогии худамро фаҳмидам. дар вақташ нахондам, илм наомӯхтам, ягон касб, ягон корро ёд нагирифтам. аз ҳамин сабаб ман маҷбур будам ки ба ҳамин ҷиноят даст занам. муҳтарам суд, дигар гуфта намедорам. дар маводи парванда сабти видеои ҷои камераи ҳодисавӣ мавҷуд мебошад. аз пристави суд хоҳиш карда мешавад ки бо воситаи монитори дар толори судӣ мавҷуд буда сабти видеои камераи мушоҳидавии ҷои ҳодисаро намоиш диҳед. муҳтарам иштирокчиёни мурофии судӣ, аз ҷониби суд ҳамаи далелҳо пурра ва объективона мавриди таҳқиқ қарор гирифт. тафтиши судӣ ба охир расида эълон карда шуда, ба маълумоти иштирокчиёни мурофии судӣ расонда мешавад ки ҳангоми баромад дар музокираҳои судӣ суханони худро танҳо бо он далелҳое ки дар рафти мурофии судӣ мавриди таҳқиқ қарор гирифтанд асоснок намоянд. суд ба музокираҳои судӣ шурӯъ мекунад. сухан барои баромад ба Абдурканон Давлатӣ, Маъруфзода Некрӯз Нарзулло дода мешавад. маърамат Абдурканон Давлатӣ, баромади шумо шунида мешавад. вобаста ба шахси судшаванда Аббосов қайд кардани ҳастам ки ӯ қаблан бо моддаи 117 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум гардида, соли 2014
дар асоси қонуни аф ба озодӣ баромада ба худ хулосаи зарурӣ набароварда боз дар ҳолати рецидив даст ба ҷинояти дуздӣ додааст. мутобиқи моддаи 61 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳое ки ҷазои судшаванда Аббосовро сабук мекунанд, ин кӯдакони хурдсол доштани гунаҳкор мебошад. тибқи моддаи 62 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳое ки ҷазои судшаванда Аббосовро вазъ мекунанд, ин дар ҳолати рецидив ва бо мақсади ғаразнок содир кардани ҷиноят мебошад. муҳтарам суд, ман диққати шуморо ба он ҳолат ҷалб кардани ҳастам ки ҷавдида Бобоев пулу амволҳои барои таъминоти оила ва мақсадҳои нек ҷамъовардаашро судшаванда Аббосов дар як ҳолат тасарруф намуда ҷинояти муқобили моликиятро содир намудааст ки дар натиҷа ба ҷавдида Бобоев ҳам зарари моддӣ ва ҳам зарари маънавӣ расонида шудааст ки ин ҳолат на танҳо боиси нигаронӣ танҳо кормандони ҳифзи ҳуқуқ балки аҳли ҷомеа низ мебошад. бо назардошти гуфтаҳои болоӣ аз суд эҳтиромона хоҳиш мекунам судшаванда Аббосов Зокир Абдурахмонович бо моддаи 244 қисми 3 банди 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда дар асоси ин модда ба ӯ ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 7 сол бо адо кардани ҷазо дар калони ислоҳи дорои низомаш сахт таъин карда шавад. ҷабрдида маърамат баромади шумо ҳамин пулу амволҳое ки аз ҷониби судшаванда дуздида шудаанд ба ман баргардонида шавад, инчунин нисбати судшаванда ҷазо дар дораи қонун таъин карда шавад, зеро ки ӯ дигар ин кирдорашро содир накунад ва ба дигарон низ ин як дарси ибрат шавад. ҳимоятгар баромади шумо шунида мешавад. судшаванда аз кардааш сидқан пушаймон мебошад. яке аз сабабҳои даст ба чунин ҷиноят задани судшаванда аз он будааст ки таҳсилоти пурра надошта, касбу ҳунари муайян надоштааст. зерҳимояи ман аз кардааш сидқан пушаймон буда дар таъминоташ падару модари пиронсол, ҳамсари хонашин ва 3 фарзанди ноболиғ дорад. инчунин ӯ ягона таъминотгари оилааш мебошад. ҳамаи ҳолатҳои болозикардаро ба инобат гирифта судро бовар мекунонам ки зерҳимояи ман дигар даст ба ҷиноят назада ва ваъдаи қатъӣ дода истодааст ки бо меҳнати ҳалолу пок оилаашро таъмин намуда аз пайи кори фоиданоки ҷамъиятӣ мегардад. бо назардошти гуфтаҳои боло аз суд эҳтиромона хоҳиш менамоям ки нисбати зерҳимояи ман Аббосов Зокир Абдурахмонович бо дастрасии моддаи 63 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои нисбатан сабук таъин карда шавад. суд ба шунидани сухани охирини судшаванда мегузарад. маърамат судшаванда, сухани охирини шумо шунида мешавад. ман худро дар содир кардани ҷиноят қисман гунаҳгор меҳисобам ва аз суд эҳтиромона хоҳиш менамоям ки шароити оилавӣ маро ба назар гирифта барои ман ҷазои нисбатан сабук таъин намоям. ваъда медиҳам ки дигар ба ягон намуди ҷиноят даст намезанам. муште ки баъди ҷанг ба ёдат меояд ба сари худат бизан. бо меҳнати ҳалол фарзандонам ва оилама нигоҳубин мекунам. иштирокчиёни маҷлиси судӣ суд ба хонаи машваратӣ меравад. خشمدان واجب برخیزید. кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 244 дуздӣ қисми 3 банди А. дуздие ки ба миқдори калон содир шуда бошад бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол бо мусодираи молу мулк ҷазо дода мешавад. سود می‌برد. خشمدان واجب برخیزید. парвандаи ҷиноятӣ рақами 1442 соли 2016 ҳукм аз номи ҷумҳурии Тоҷикистон суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд бо моддаи 244 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистонро муайятан дар мурофии судии ҷиноятӣ баррасӣ намуда муайян кард. дар асли моддаи 78, 332, 336, 338, 339, 341, 344, 347 ва 348 кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳукм кард. Аббосов Зокир Абдурахмонович бо моддаи 244 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. ба Аббосов мувофиқи моддаи 244 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтани азодӣ ба муҳлати 6 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳии дорои низомаш сахт таъин карда шавад.
саршавии муҳлати адои ҷазо нисбат ба Аббосов аз 2 сентябри соли 2016 ба ҳисоб гирифта шавад. чораи пешгирӣ нисбат ба Аббосов дар намуди нигоҳ доштан дар ҳабс бетағйир монанда шавад. далелҳои шайъӣ: 1 адад ноутбуки тамғаи Asus, 1 адад телефони мобилии тамғаи iPhone 5, 3 адад дастмонаи тиловории занона, 3 адад курткаи зимистона ки дар анбори шӯъбаи вазорати кории дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд нигоҳ дошта шудааст. баъд аз эътибори қонунӣ пайдо намудани ҳукми мазкур ба ҷавдида Бобоев Ҳаким Самадович баргардонда шавад. аз ҳисоби Аббосов Зокир Абдурахмонович ба фоидаи ҷавдида Бобоев Ҳаким Самадович зарар расондашта ба маблағи 69 000 рубли русӣ бо асъори миллӣ баробар ба 8556 сомонӣ ронида шавад. аз болои ҳукм дар муҳлати 10 шабонарӯз пас аз эълон кардани он ва ба маҳкумшуда Аббосов Зокир Абдурахмонович бошад, дар ҳамин муҳлат пас аз гирифтани нусхаи ҳукм ба коллеги судиёти парвандаи ҷиноятии суди вилоятсуд шикоят ва эътирози кассатсионӣ овардан мумкин аст. раискунанда Савриддин Зода. معلوم گشت که او خودی همان روز از روسیه آمده است و فهمیده است که فرزندش بیمار بوده است. من را آدمی خوب گفته به من پیشنهاد کرد که مال‌هایی از روسیه برای اویلش خریده آوردهش را، یعنی یک نوتبوک تمغه آسوس، یک تلفن موبیلی آیفون 5 و 3 عدد کردم و مال‌های پیشنهاد نموده‌اش را به مبلغ عمومی 12000 سومونی خریدم و خودی همان روز مبلغش را به او دادم. پس سنه 3 سپتامبر بود که به مغازه‌ام کارمندان میلیس آمدند و مرا همراه خود به شعبه‌شان بردند. در آنجا من فهمیدم که آن اموال‌هایی که از سودشونده خریداری نموده بودم همش دزدی می‌باشد. адвокат давлатӣ ба шоҳид қаҳору савол доред ё не? ба шоҳид савол дорам. марамат саволои худро пешниҳод намоед. оё судшаванда ба шумо як дад ноутбуки тамғаи Asus-ро фурӯхтааст ва онро чанд арзиш ҳисоб карда гирифтед? سودشونده به من یک عدد نوتبوک تمغه Asus رو به مبلغ 2000 سومونی فروخت. агар шумо аз ҳаракатҳои судшаванда пай набурдед ки он амволҳо дуздӣ мебошанд? در اول من فکر کردم که اموالها دزدی میباشد. بهتر سودشونده با گپ‌های خود من را باور کنید که اموالها را از روسیه برای اویلش خرید آمده است و فهمیده است که فرزندش بیمار میباشد و برای معالجه مبلغ لازم بوده است. اگر میدانستم که اموالها دزدی میبودند هرگز آنها را نمیخریدم. اگر نخواهی چشمت اشتر را هم نمیبیند. оё ҳамон рӯз шумо ҳамроҳи худ 12000 сомонӣ маблағ доштед? خودی همان روز همان وقت اینقدر مبلغ را نداشتم. پس از سودا نمودین اموالها همراه سودشونده به خانه رفتیم و من از خانه مبلغ ها را گرفته به او دادم. ҷавдида Бобоев, нишондоди шоҳид Қаҳоровро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? тасдиқ мекунам, савол надорам. судшаванда Аббосов, нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? нишондоди шоҳидро тасдиқ намекунам. ман кай ба ту як адад ноутбук фурӯхтам? ноутбук Asus رو 2000 сом фурӯхти ку дар қутии кабуд буд. ҳимоятгар, он ноутбуке ки шумо аз судшаванда Аббосов харидорӣ намудед ва он ноутбуке ки аз ҷониби кармандони милитсия дар рафи тафтишот пешниҳод гардид мувофиқат мекард ё не? ё ин ки аз ҷониби кармандони милитсия ба шумо таҳдид шудаасту шумо чунон нишона дода истодаед? он ноутбуке ки ба ман кормандони милитсия нишон доданд ноутбуке мебошад ки ман аз судшаванда харида будам ва аз ҷониби ҷабрида ё кормандони милитсия ба ман таҳдид нашудааст. шоҳид Қаҳоров, шумо метавонед ба тавори майли суди гузашта ба ҷои худ нишинед. пристави суд, хоҳишмандам шоҳид Ҳомидовро ба тавори майли судӣ даъват намоед. шоҳид Ҳомидов, марҳамат ба тавори майли судӣ ҳозир шавед. шоҳид
ҳомидов, суд қарзи шаҳрвандии шуморо дар хусуси додани нишондоди ростқавлона роҷеъ ба парвандаи мазкур, саркашӣ кардан аз додани нишондод, ҳамчунин дидаи дониста нишондоди бардурӯҳ огоҳ намуда, дар ин хусус аз шумо дастхат гирифта мешавад. хоҳишмандам дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. шоҳид ҳомидов, шумо бо ҷабрдида бобоев ва судшаванда аббосов ки айни ҳол дар толори маҳаллии судӣ ҳузур доранд чӣ гуна муносибат доред? бо ҷабрдида бобоев ҳакимхон сокини як шаҳр мебошем ва инчунин вақти муҳоҷирати меҳнатӣ дар федератсияи русия будам якҷоя кор мекардем, аммо судшавандаро якум маротиба дид истодам. муҳтарам суд, нисбаташон ғараз хусумат надорам. ҷабрдида бобоев, тасдиқ менамоед ё не? муҳтарам суд, тасдиқ мекунам. марҳамат шунед. судшаванда аббосов, тасдиқ менамоед ё не? тасдиқ намекунам, зеро шоҳид аз оқибати кор манфиатдор мебошад. айбдоркунанд давлатӣ, шоҳид ба мурофии судӣ барои додани нишондод ҳозир шудааст. марҳамат ба пурсиш шурӯъ намоед. шоҳид ҳомидов, хоҳишмандам оиди ҳолатҳои ба парванда аҳамият дошта шахсан барои шумо маълум аст, ба суд маълумот диҳед. ман моҳи октябри соли 2015 ба муҳоҷирати меҳнатӣ ҳамроҳи ҷӯрам бобоев ҳакимхон рафта будем. баъдан санаи 28 августи соли 2016 аз федератсияи русия ба тариқи ҳавопаймо ба ҷумҳурии тоҷикистон озод шудем. баъдан дар фурудгоҳ якҷоя маслиҳат намудем ки аз бозори панҷшанбеи шаҳри хуҷанд ба фарзандон ва аҳли пайвандон тӯҳфа харидорӣ менамоем. баъдан ба шаҳри хуҷанд ба бозори панҷшанбе омадем. ман ба фарзандонам ва хешу табор аҳли пайвандон наздикон тӯҳфа харидорӣ намудам. баъди харидорӣ намудани тӯҳфаҳоям хостам бо ҷӯрам хайрхуш кунам ва дар ҳамин ҷа ӯ низ ба ман гуфт ки ба фарзандонаш ва аҳли пайвандонаш ӯ низ тӯҳфа харидорӣ менамояд. ду борхалтае ки бо худ дошт, ӯ дар ҳамин ҷа ба ман гуфт ки ба ягон мағозае гузошта баъд хариди худро мекарда бошад. баъдан бо ӯ ман дар ҳамин ҷо хайрухуш кардаму ба зодгоҳи худ шаҳри Сарафшан баргаштам. пагоҳе буд ки ба тариқи телефони мобилӣ бо ҷӯрам ҳамсӯҳбат шудам. охирон ӯ ба ман оиди дуздӣ ки ҷабрдида бобоев ҳаким самадович тахминан соати 11:40 харидҳояшро ба итмом расонида барои гирифтани борхалтааш ба мағозаи рақами 15 бозори Афросиёб ҳозир гардидааст. ҷабрдида ҳангоми ҳозир шудан ба мағозаи номбурда бохабар гардидааст ки борхалтаҳояш дар ҷой гузоштааст мавҷуд набуда, аз ин ҳолат соҳиби мағоза низ хабар надорад. сипас ҷабрдида бобоев ба зудӣ барои дарёфт намудани борхалтаҳояш ки дар дохили онҳо амволи зерин аз ҷумла як адад ноутбуки тамғии Asus, як адад телефони мобилии тамғии iPhone 5, 3 адад дастхонаи тиловории занона, 3 адад курткаи зимистона ва 70 000 рубли русӣ мавҷуд буданд. бо ариза ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд муроҷиат намудааст. ҳангоми санҷиши ариза санаи мазкур аз камераи мушоҳидае ки дар мағозаи мазкур насб карда шудааст муайян гардидааст ки борхалтаҳо аз ҷониби шаҳрванд аббосов зокир абдураҳмонович тасарруф карда шуда охирон баъд аз содир кардани ҷиноят аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. айбдоршаванда аббосов зокир абдураҳмонович санаи 29 августи соли 2016 дар дохили борхалтае ки тасарруф карда буд амволҳои зерин аз ҷумла як адад ноутбуки тамғии Asus, як адад телефони мобилии тамғии iPhone 5 ва 3 адад дастхонаи тиловории занона мавҷударо дар бозори Сомиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба шаҳрванд Қаҳоров Маҳмуд Бегматович ки охиронро намешинохт бо баҳонаи бемор будани фарзандаш ба маблағи умумии 12 000 сомонӣ фурӯхта, якҷоя бо маблағи 70 000 рубли русӣ ба манфиати шахсияш масраф намудааст. бо ин кирдораш судшаванда аббосов зокир абдураҳмонович ҷинояти дар модди 244 қисми 3 банди 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки он ҷавобгарии ҷиноятиро барои дуздӣ яъне тасарруфи ниҳони моли мулки ғайр бо миқдори калон пешбинӣ менамояд содир намудааст. муҳтарам суд, чунин аст моҳияти айби эълон шуда. марҳамат шунед. судшаванда аббосов, хоҳишмандам аз ҷойатон бархезед. оё ба шумо моҳияти айби эълоншуда фаҳмост шумо худро дар содир кардани ҷиноят гунаҳгор меҳисобед ё не ва оё хоҳиш доред ки вобаста ба айби эълоншуда муносибати худро баён намоед? ба ман моҳияти фикри айбдоркунӣ фаҳмост
худро дар содир кардани ҷиноят қисман гунаҳкор меҳисобам. шумо худро дар содир кардани ҷиноят дар кадом қисм гунаҳкор намеҳисобед? муҳтарам суд, ман худро дар қисми дуздидани як адад ноутбуки асус гунаҳкор намеҳисобам. тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ муайян карда мешавад. вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар маҳалли судӣ фикри иштирокчиёни мурофии судӣ шунида мешавад. марҳамат, айбдоркунандаи давлатӣ, фикри шумо вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ? муҳтарам суд, аз себаби он ки судшаванда аббосов худро дар содир кардани ҷиноят қисман гунаҳкор месобад, аз суд хоҳиш мекунам таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳидони ба маҷлиси судӣ ҳозир шуда оғоз карда шуда, сипас ҷабдида ва нишондоди судшаванда шунида шуда, баъдан дигар маводҳои парванда мавриди таҳқиқ қарор дода шавад ва бо гузаштан ба музокираҳои судӣ ва шунидани сухани охири судшаванда ба муҳокимаи судӣ хотима дода шавад. марҳамат шунед. ҷабдида бобоев, фикри шумо вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ? ба ихтиёри суд мегузорам. марҳамат шунед. судшаванда аббосов, фикри шумо вобаста ба тартиби таҳқиқи далелҳо дар мурофии судӣ? ба ихтиёри суд вогузор месозам. марҳамат шунед. ҳимоятгар, таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳидон оғоз карда шуда, сипас нишондоди ҷабрида ба судшаванда шунда шавад, баъдан бо гузоштан ба музокираи судӣ ва шунидани сухани охирони судшаванда ба муҳокимаи судӣ хотима бахшида шавад. марҳамат шунед. суд фикри иштирокчиёни маҳалли судиро шунида дар ҷояш қарор кард. таҳқиқи далелҳо аз пурсиши шоҳидони ба маҳалли судӣ ҳозиршуда оғоз карда шуда, сипас нишондоди ҷабрдида шунида шуда, баъдан судшаванда мавриди пурсиш қарор дода шуда, пас аз он дигар маводи дар парвандаи ҷиноятӣ замимагарда ҳаматарафа ва саҳеҳ санҷида шуда, бо гузаштан ба музокираҳои судӣ ва шунидани сухани охирини судшаванда ба муҳокимаи судӣ хотима дода шавад. пурсиши шоҳидон шурӯъ карда мешавад. пристави суд собирзода, хоҳишмандам шоҳид Қаҳҳоровро ба тавори маҷлисгоҳи судӣ барои пурсиш даъват намоед. шоҳид Қаҳҳоров, ба тавори маҷлиси судӣ ҳозир шавед. шоҳид Қаҳҳоров, суд шуморо дар хусуси қарзи шаҳрвандии шумо доир ба додани нишондоди ростқавлона роҷеъ ба парвандаи мазкур, саркашӣ кардан аз додани нишондод, ҳамчунин дидаи дониста додани нишондоди бардурах тибқи талаботи моддаи 351, 352 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ намуда, дар ин хусус аз шумо дастхат гирифта мешавад. хоҳишмандам дар рӯйхати шоҳидон имзои худро гузоред. шоҳид Қаҳҳоров, шумо бо ҷабрдида Бобоев ва судшаванда Аббосов, ки айни ҳол дар толори маҳаллии судӣ ҳузур доранд, чӣ гуна муносибат доред? ҷабридаро намешиносам. судшавандаро бошад вобаста ба ҳолати кор мешиносам. нисбаташон хусумат ё ғараз надорам. ҷабдида Бобоев, тасдиқ менамоед ё не? суд тасдиқ мекунам. марҳамат шунед. судшаванда Аббосов, тасдиқ менамоед ё не? тасдиқ наметунам, зеро ки шоҳид дар вақти тафтишот маълумоти дурӯғ додааст. гӯё аз ман як адад ноутбук низ харидорӣ кардааст. марҳамат шунед. айбдоркунандаи давлатӣ, шоҳид Қаҳҳоров барои додани нишондод ба мурофии судӣ ҳозир шудааст. марҳамат ба пурсиш шурӯъ намоед. шоҳид Қаҳҳоров, хоҳишмандам вобаста ба ҳолатҳои ба парванда аҳамият дошта ки шахсан бораятон маълум аст ба суд маълумот диҳед. ман дар бозори сомони ноҳои Бобоҷон Ғафуров бо фурӯши киловорӣ ва молҳои техникӣ машғул мебошам. санаи 29 августи соли 2016 буд ки судшаванда ба наздам омада аз ман як адад DVD тамғаи LG-ро ба нархи 120 сомонӣ савдо намуд. дар вақти суҳбат ба ман ман чӣ хел амволҳо мавҷуд ҳаст номаълум буд ки ҳички намедонист ки дар дуни сумкаи ман чӣ аст. барои ман гузоштам, дилам пур буд ки шикаст намедӯзам. даҳон сӯхта ҷурғотро ҳам пуф карда мехӯрад. саволи дигар, шумо барои чӣ маблағҳои пулиятонро ҳамроҳи худ нагирифтед? барои он ки муҳтарам суд, барои он ки ман бо худ маблағи изофагӣ доштам, барои тӯҳфа харидан кифоя буд. бинобар ин ман маблағамро дар яке аз борхалтҳоям гузоштам. инчунин дохили бозор одамҳо бисёр буданд. тарсидам ки он кас аз ман медӯзад маблағамро. судшаванда Аббосов, савол надорам. ҳимоятгар, дар хусуси он ки амволҳои номбаргарда ба шумо тааллуқ доранд, ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда оиди харидори намудани ҳамин амволҳоро доред ё не? чӣ хел тааллуқ дорад надорад? худаш чӣ хел маълум аст, дар камераи мушоҳидавӣ забт шуда истодааст ки ҳамин судшаванда амволҳои сумкаҳои гирифта рафта истодааст.
инчунин ман ҳамин ҳуҷҷатҳое ки телефони мобилӣ мисол ноутбук ҳамашро ман ба ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаро ба кормандони милисия додам. Инчунин ҳуҷҷати ноутбукро додам ки ин аз он шаҳода медиҳад ки ман ноутбук ҳам дар дуни сумкаи ман вуҷуд дошт дар дуни чихел надозидӣ дузидӣ дар назди қонун ҷавоб медиҳӣ. шаҳада аббосов ва ҷавда бобоев хоҳишмандам тартиботи маҳаллии судро риоя намоед. Бахшед. ҷавда бобоев шумо метавонед ба ҷои худ гузашта нишинед. пурсиши ҷабрда ба итмом расид, суд ба пурсиши судшаванда аббосов шурӯъ менамояд. судшаванда аббосов хоҳишманда аз ҷоятон бархезед. шумо ҳуқуқ доред вобаста ба айби эълон шуда ба суд нишондод диҳед, ҳуқуқ доред нишондод надиҳед. Инчунин мумкин аст тамоми гуфтаҳои шумо ба муқобили шумо истифода шавад. бинобар ин шумо барои додани нишондод розӣ ҳастед? мехоҳам ки оиди ҳодисаи рухдода маълумот диҳам. марҳамат, суд ба шунидани нишондоди судшаванда шурӯъ менамояд. бинобар сабаби он ки духтарчаи хурдиам хуршеда бемор буданаш дар шаҳри хуҷанд ҳамчун марди кор мекунам. рӯзи 28 август тахминан соатҳои 8 саҳар ба кӯчаи гулистони шаҳри хуҷанд рафтам. дар он ҷо қарордоди мардикорон аст. мардикорон истода корфармоя мепоянд. то абед истодам, ягонта корфармо наомад. баъд ба бозори панҷшанбе рафтам. ҳангоми аз даруни бозори афросиёб гузаштанам ба як дӯкон даромадам, мехостам барои худам ягон чиз харидорӣ намоям. дидам дар дӯкон як ду сумкаи истодагӣ. харидорон бисёр буд. ҳам фурӯшандаи магазинам бо харидорон машғул буд. ман фурсати муносиб истифода бурдам, ҳаму ду борхалтая гирифта ба як гӯшаи бозори панҷшанбе бурдам ва хостам бинам даруни борхалта чӣ ҳаст. сумкаҳоро кушодам. дарунаш ба якта iPhone 5, сета дастпони тиллогӣ, сета куртки зимистона, 70,000 рубли русӣ буд. ман сумкаҳоро гирифта ҳам хонаи иҷора мештагӣ ҷонба бурдам ва рӯзи 29 август хостам ки ҳамон чизоя фурӯшам. баъд ду сумкая гирифта бозори сомон бурдам. бобоҷон ноҳияи бобоҷон ғафуров ба асвай бозор. як одами бегона ба 12,000 сомон пул фурӯхтам. як қисми пула хонводам бифирсондам. боқимонди пула барои худам хароҷот кардам. муҳтарам суд, ман аз кори карди худам пушаймон ҳастам ва ман хатогии худамро фаҳмидам. дар вақташ нахондам, илм наомӯхтам, ягон касб, ягон корро ёд нагирифтам. аз ҳамин сабаб ман маҷбур будам ки ба ҳамин ҷиноят даст занам. муҳтарам суд, дигар гуфта намедорам. дар маводи парванда сабти видеои ҷои камераи ҳодисавӣ мавҷуд мебошад. аз пристави суд хоҳиш карда мешавад ки бо воситаи монитори дар толори судӣ мавҷуд буда сабти видеои камераи мушоҳидавии ҷои ҳодисаро намоиш диҳед. муҳтарам иштирокчиёни мурофии судӣ, аз ҷониби суд ҳамаи далелҳо пурра ва объективона мавриди таҳқиқ қарор гирифт. тафтиши судӣ ба охиррасида эълон карда шуда, ба маълумоти иштирокчиёни мурофии судӣ расонда мешавад ки ҳангоми баромад дар музокираҳои судӣ суханони худро танҳо бо он далелҳое ки дар рафти мурофии судӣ мавриди таҳқиқ қарор гирифтанд асоснок намоянд. суд ба музокираҳои судӣ шурӯъ мекунад. сухан барои баромад ба айбдоркунандаи давлатӣ маъруфзода некрӯз нарзулло дода мешавад. марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ, баромади шумо шунида мешавад. вобаста ба шахси судшаванда Аббосов қайд кардани ҳастам ки қаблан бо моддаи 117 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум гардида, соли 2014 дар асоси қонуни афв ба озодӣ баромада ба худ хулосаи зарурӣ набароварда, боз дар ҳолати рецидив даст ба ҷинояти дӯзӣ додааст. мутобиқи моддаи 61 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон
ҳолатҳое ки ҷазои судшаванда Аббосовро сабук мекунанд ин кӯдакони хурдсол доштани гунаҳкор мебошад. борхалтаашро ба мағоза гузошта будааст, касе дуздида будааст. ёдовар мекунам ки муҳтарам суд дар он борхалтаҳояш як адад ноутбуки тамғаи Asus, як адад телефони iPhone 5, 3 дастпони тиловори дастпони занона, 3 адад куртаи зимистона мавҷуд буданд. ҳамин буд ҳолати воқеи кор. Абдуркан Давлатӣ, ба шоҳид Ҳомидов савол доред ё не? ба шоҳид савол дорам. Маромад саволҳои худро пешниҳод намоед. шумо дар Федератсияи Русия бо ҳамроҳии Ҷавдида Бобоев ба кадом намуди кор машғул будед ва Ҷавдида он маблағҳоро чӣ тавр ба даст овардааст? ман ҳамроҳи ҷӯрам ҳакимхон ба таъмири хона машғул будем ва даромади моҳонаи мо хеле хуб буд. Ҷавдида Бобоев, нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? тасдиқ мекунам, савол дорам. Маромад саволҳои худро пешниҳод намоед. ноутбуки Asusро аз куҷо ва ба чанд маблағ харидорӣ намудед? ҳақиқатан ноутбуки тамғаи Asusро аз мағозаи Ашани Федератсияи Русия ба маблағи 20 000 рубли Федератсияи Русия харидорӣ намуда будем. Судшаванда Аббосов, нишондоди шоҳидро тасдиқ мекунед ё не ва оё ба шоҳид савол доред? қисман тасдиқ мекунам, савол надорам. Маромад шунед. ҳимоятгар ғайр аз молу мулки номбаргардида боз дар дохили борхалтаи Ҷаврида Бобоев ягон амволи дигар мавҷуд буд ё не? ғайр аз он амволҳое ки ман номбар кардам, дар борхалтаи Бобоев ҳакимхон 70 000 рубли русия ки ӯ бо худ дошт, ман шахсан ҳақиқатан худам дидам ки он маблағҳоро ба яке аз борхалтаҳош гузошта буд. Ҳомидов, шумо метавонед ба тори маҳаллии суди гузашта ба ҷои худ нишинед. пурсиши шоҳидон ба итмом расид. суд ба пурсиши Ҷабрдида шурӯъ мекунад. Ҷабрдида Бобоев, хоҳишмандам аз ҷойатон бархезед. шумо тибқи талаботи моддаи 351-352 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дидаи дониста додани нишондоди бардорот ва ё саркашӣ кардан аз додани нишондод огоҳ карда шуда, дар ин хусус аз шумо дастхат гирифта мешавад. хоҳишмандам дар рӯйхат имзои худро гузоред. Ҷабрдида Бобоев, шумо бо судшаванда Аббосов чӣ гуна муносибат доред? Судшавандаро вобаста ба ҳолати кор мешиносам, нисбаташ ғараз хусумат надорам. Судшаванда Аббосов, тасдиқ менамоед ё не? муҳтарам суд, тасдиқ намекунам. сабабашро дар баёнотам мегӯям. Маромад шунед. Абдуркан Давлатӣ, хоҳишмандам ба пурсиш шурӯъ намоед. оиди ҳолатҳои ба парванда аҳамият дошта ки шахсан барои шумо маълум аст ба суд маълумот диҳед. борхалтҳоям ки ниҳоят вазнин буданд, хостам ки дар ягон дӯкон гузошта сипас ба тӯҳфа харидорӣ кардан машғул шавам. баъдан борхалтҳоямро оварда ба дӯкони рақами 15 ки фурӯшандааш Зафар ном дошт, дар он ҷо гузоштам. баъдан барои тӯҳфа харидан ба даруни бозори Панҷшанбе рафта ба тӯҳфахарид машғул шудам. тахминан нисфи рӯзӣ буд ки тӯҳфаҳоямро харида барои гирифтани борхалтаам бозпас ба дӯкони рақами 15 омадам. дидам ки дар борхалтаҳоям дар ҷояш нест. дарҳол соҳиби дӯконро ҷиғ задам, гуфтам борхалтаҳои ман канӣ? соҳиби дӯкон гуфт ки ман бо мизоҷон машғули савдо будаму эътибор надодем ки гирифтааст. ҳар дуямон ба кофтан машғул шудем, сумка нест, наёфтем. маҷбур шудам ба кормандони милисия бо ариза муроҷиат кардам. дар аризаам ҳами ҳолати кор, чӣ қадар чизҳо буд дар даруни борхалтаҳоям, ҳамаашро дашт карда ба корманди милисия супоридам. корманди милисия ки аризаи манро қабул кард, бо ҳамроҳи ман ба ҷои ҳодиса ба дӯкони рақами 15 омадем якҷоя. ҳамаи ҷои ҳодисаро аз назар гузаронид. як вақт аз камери мушоҳидавие ки дар дӯкон насб карда шудааст, аз ҳамун камера муайян шуд ки як шахси номаълум омада борхалтҳои маро гирифта рафта истодааст. баъдан ман дасти холӣ ба зодгоҳам ба шаҳри Саравшан ба назди аҳли оилаам баргаштам. як сол дар Россия кор карда дасти холӣ хона ба хай омадам. тахминан 2 сентябри соли 2016 буд ки корманди милисия ман ба телефон карда ба идораи милисия даъват кард.
ҳангоми ҳозир шуданам ба ман маълум шуд ки судшаванда Аббосов Зокир ҳамин амволҳои маро дузида будааст. ман мақсадам буд ки маблағе ки кор карда мебиём рафта дар зодгоҳам шаҳри Сарафшан туи хатнасури писарам мегузаронам, лекин аз сабаби он ки судшаванда ҳамаи амволҳоямро дуздид, ман ин кору ҳамаш маҳрум шудам аз ин кору. ҳамаи амволҳое ки аз ҷониби судшаванда дузида шудааст ба ман баргардонда шавад. Абдулкадир Давлатӣ, ба Ҷавдида Бобоев савол доред ё не? бале муҳтарам суд савол дорам. Марҳамат, саволои худро пешниҳод намоед. ҷавдида, шумо чӣ гуна амволҳои қиматбаҳоро ба ихтиёри шахси ношинос гузошта рафтед? аз сабаби он ки борхалтҳои ман ниҳоят вазнин буданд. ду адад борхалтае ки дар дастам буд, онҳоро ман бо худ гирифта дар даруни бозори Панҷшанбе ба харидорӣ намудани тӯҳфа машғул шуда наметонистам. ман маҷбур будам ки дар ягон дукон гузорам сумкаамро. барои ҳамин гузоштам сумкаамро. бо инчунин вай дар дуруни борхалто суд мебард. хушмадам аҷӯ бархезед. Салому алейкум, марҳамат шунед. маҷлис судӣ кушода эълон карда мешавад. дар маҷлис судӣ парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории Аббосов Зокир Абдураҳмонович бо моддаи 244 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. раиси кунанда Савриддинзода Акмал, котиби маҷлиси судӣ Неъматулло Мирзумратов, айбдоркунандаи давлатӣ Маъруфзода Некрӯз, судшаванда Зокир Аббосов, ҳимоятгар Иброҳимзода Исроил, ҷабрдида Ҳаким Бобоев, пристави суд Собирзода Мирзо, шоҳидон Маҳмуд Қаҳҳоров ва Самад Ҳомидов. аз шоҳидоне ки ба мурофии судӣ барои додани нишондод ҳозир шуданд ва айни ҳол дар толори маҷлис судӣ ҳузур доранд, хоҳиш карда мешавад ки толори маҷлис судиро хориҷ намоед. пристави суд Собирзода, аз шумо хоҳиш карда мешавад барои байни ҳам гуфтугӯ накардани шоҳидони пурсидашуда ва дигар иштирокчиёни маҷлис судӣ чораҳои дахдор андешед. судшаванда Аббосов, хоҳишмандам аз ҷойатон бархезед. қабл аз муайян намудани шахсият аз шумо пурсида мешавад ки оё шумо забоне ки бо он мурофии судӣ пеш бурда мешавад медонед ё не ва ба хизмати ройгони тарҷумон муҳтоҷ ҳастед? ман забоне ки мурофии судӣ гузаронида мешавад медонам ва ба тарҷумон эҳтиёҷ надорам. шахсияти шумо муайян карда мешавад. насаб, ном ва номи падар. Аббосов Зокир Абдураҳмонович, рӯз, моҳ ва соли таваллуд. 22 феврали соли 1981, ҷои таваллуд. шаҳри Конибодон, миллат, тоҷик, таҳсилот, миёна, ҷои кор, марди кор, вазъи оилавӣ, оиладор, соҳиби чанд фарзанд? соҳиби 3 нафар фарзанд. қаблан суд шудаед ё не? қаблан бо ҳукми суди шаҳри Хуҷанд соли 2013 барои азоб додани ҳамсар ба муҳлати 2 сол аз озодӣ маҳрум гаштам. соли 2014 бо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромад. дил ки одат кард аз он роҳ бозгаштан мушкил аст. ҷои истиқомат, муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 33, бинои 14, утоқи 13. судшаванда Аббосов, оё ба шумо нусхаи фикри айбдоркунӣ супорида шудааст ва кай ин амал анҷом дода шудааст? ба ман нусхаи фикри айбдоркунӣ санаи 21 октябри соли 2016 супорида шудааст. иштирокчиёни маҷлис судӣ мутобиқи тартиби муқаррарнамудии боби 8 кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ доранд дар ҳолати норозӣ будан нисбат ба ҳайит суд раддия изҳор намоянд. ба судшаванда Аббосов мутобиқи тартиби муқаррарнамудии қисми 6 моддаи 47 кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқҳояш дар рафти мурофии судӣ фармон дода мешавад. судшаванда Аббосов, хоҳишмандам аз ҷойатон бархезед. шумо ҳуқуқ доред сухани охирин гӯед, бо протоколи маҷлис суд шинос шавед ва ба он эрод пешниҳод намоед. аз ҳукм таъинот ва қарори суд судя шикоят намоед. нусхаи қарорҳои шикоятшударо гиред.
нусхаи шикоят ва пешниҳодҳои ба парвандаи ҷиноятӣ овардашударо гиред ва ба онҳо норозигӣ изҳор намоед. Дар баррасии масъалаҳое ки ба иҷрои ҳукм вобастаанд иштирок намоед. Дар ҳар лаҳзаи пешбурди парвандаи ҷиноятӣ ки дар шакли хаттӣ баён карда шудааст, ҳуқуқ доред аз хизмати ҳимоятгар дар ҳузури ӯ даст кашед. аз дигар ҳуқуқе ки кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ намудааст истифода баред. Судчаҳада Аббосов, ба шумо ҳуқуқҳоятон дар рафти мурофии судӣ фаҳмост? фаҳмост. Марҳамат шунед. Ҷабрдида Бобоев, шумо ҳуқуқ доред далелҳо пешниҳод кунед, дархост ва раддия изҳор кунед. Бо забони модарӣ ва забони дигаре ки медонед сухан ронед. Дар ҳолати надонистани забони пешбурди мурофии судӣ аз хизмати ройгони тарҷумон истифода баред. дар суди марҳилаи якум дар муҳокима ва музокираҳои судӣ оид ба парванда иштирок кунед. бо протоколи маҳаллии суд шинос шавед ва ба он эрод пешниҳод кунед. аз ҳукм таъинот ба қарори суд судя шикоят кунед. дар баррасии судӣ эътирози шикоятҳои пешниҳод гардида иштирок кунед. ҳамзамон шумо ӯҳда доред бо даъвати суд ҳозир шавед, дар бораи ҳамаи маълумоте ки доир ба парванда ба шумо маълум аст, ба суд маълумот диҳед. дар вақти баррасии парванда тартиби муқарраршударо риоя намоед. ҷабдида Бобоев, ба шумо ҳуқуқ ва додатон дар рафти мурофии судӣ фаҳмост? Марҳамат шунед. сухан барои баён намудани моҳияти фикри айбдоркунӣ ба айбдоркунандаи давлатӣ Маъруфзода Никрӯз Нарзулло дода мешавад. Марҳамат айбдоркунандаи давлатӣ, фикри айбдоркунӣ эълон намоед. шаванда Аббосов Зокир Абдурахмонович ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ машғул нагардида дар ҳолати рецидив даст ба тасарруфи ниҳонӣ молу мулки харҷ задааст. чунончи ҷабрида Бобоев Ҳаким Самадович 15 октябри соли 2015 барои пешбурдани рӯзгораш ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Федератсияи Русия рафта 28 август соли 2016 ба воситаи ҳавопаймо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бармегардад. ҷабрида санаи мазкур тахминан соати 9:30 ба шаҳри Хуҷанд омада хост ки вориди бозори панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд гардида барои фарзандон ва наздиконаш тӯҳфа харидорӣ намояд. сараввал ҷабрида ният дошт ки пеш аз ворид гардидан ба бозори панҷшанбе борҳои дар дастдоштаашро иборат аз 2 борхалта ба ягон мағоза гузошта сипас ба харидорӣ намуди тӯҳфаҳо машғул гардад. бинобар ин ҷабрида Бобоев Ҳаким Самадович борхалтаҳои дар даст доштаашро ба ихтиёри фурӯшандаи дӯкони рақами 15 бозори Афросиёб Шарипов Зафар Мӯминҷонович ки қаблан ӯро намешинохт гузошта баъдан ба харидани чизҳои лозимаи худ машғул гардидааст. ҳамин тариқ